салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо распродажаи 3 либос 200 сомонаро пешниҳод кунам. Беҳад гилои хушомадагиай, марҳамат бинен. Ино бенигинан паплинои дубайский ғавсаки фасон 3 либоси 3 метра 200 сомон. Доставка дорем, марҳамат нависед, лекин аз як либос 3 та наметем. ҳар хела гирен. 3 либос ҳар хела бигирен. Беҳад паплинои фасони хушрӯра мо пешниҳод кардагем. Боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. Марҳамат. Ана иглша бинед, иглшам аҷоибак хушрӯай. Ирӯз гулои навинка бисёр омадагиай, каседа маъқулай. Марҳамат скриншот кардамада партоен. Ина нигоҳ кунед, игл комбахтилакай бу фасони бадай. Мана аз ин рангай оди ранги дигаршам нишон метем. Марҳамат пушаймон намешем духтаро. Ино ниги надоранд духтаракои азиз. Мана 3 либос 3 метра 200 сомон. Я либос равон намекунем, фақат 3 либос гирен 66 сомон меафта як либос. Беҳад либосои хушрӯанд. Ҳеч намеша ғав сакакан. Ина ҳеч бо атласни италиянкаяй. Диден, иям ҳамин нарх. Мана ғавси хушрӯ, ҳамаш фасони якум сорт. Ана инаш бошад бо тамоман паплини зури зурай. Нигоҳ кунен, чихе хушрӯ. И лёная. И лёнай бу духтарако. Медонем ки лён қиматай. Мо ҳозир ба ҳамин нархи арзон шумода пешниҳод кардастем. Ина духтаракои азиз ҳаст аз ана иглош. Касе ки барои савдо мегира, боварӣ дорум маъқултон меша, барои ки качестваш зурай, барои курта кардантонам зурай. Инаи пол италиянкаяй. Марҳамат. Ира мо хушрӯ фурӯхта будем духтаро. Ина барои шумо, барои распродажам пешниҳод кардем, то ин ки аз инам харидорӣ кунем. Ана гиле ки бисёр мегиранд, ана мигилай. Ай и мо рулон бисёр овардагем духтаракои азиз. И ҳози мода шудагиай, чанд рангш ҳастай, мода ҳози ҳамия рангш мондагиай. Ина духтаро касе ки ай мехаридагиай, пушаймон шудаги нестай. Ине гилшам бинен, чихе гили хушрӯ. Ҳамашон навинкаян. ҳамаи ҳамирӯзанги видеода пешниҳод кардагим. Гулои хушрӯи фасона инаи бо лёнай. Диден, нархи арзон пешниҳод шудагиай. 3 либос 200 сомон. боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Ям платьяда хушрӯ меброя, кӯдакода хушрӯ меброя. Бисёр гули кӯдакӣ меген. Духтарако инам хеле гуло хушрӯ меброян платьишкаи кӯдакида. Метавонед дархост кунед бо ҳам хемо лоймаки сабукакай. салқинакай. Ана ирам арзон кардем италиянкара духтаракои хушрӯ полу италиянкай. Иям ҳами 3 либос 200 сомон. Мана ишам 3 либос 200 сомон. Ана ин ҳаст бо нигоҳ кунед, ана ин ҳастай фиолетовиш. Мана диден аз анами гули зардак фиолетовиш. Хулоса духтаракои азиз, аз ҳамаш рулонай, ай ҳамаш дорем. Барои авай дер накарда интихоб кунен. Я рулони ай ҳамаш ҳозирашда ҳастай. Ози яктай дигаша нишон метем ва баъд нишон додум ина фиолетовиша. Мана ози ман шумода айна ин клетка вайша нишон метем. Ай вай клетка анами ози сабзша нишон метем пол италиянка. Духтаракои азиз, ай мо чанд ранга шумода пешниҳод кардем. Тамом шудан дигар рангош. Анамин сиёҳош я 3 либос бромад. Баъд сабзшам я 2 либос, а? Бисёр мондаги нестай. Ай ина сиёҳош 3 либос мондай. Ай и сабзш я 2 либоси дига мондаги. Ай тамом. Марҳамат каседа дар кор шава. На танҳо ино, тамоми ҳамин рӯзанги видео кардаги материалош фасон ай ҳамаш гулошон гулои пеши бозорай. Ин нарх намеёвед. Як чи дигара ёдовар мешавам ки мо точка надорем духтаро, фақат интернет кати кор мекунем. Илтимос точка напурсед. касе гирифтания ин номери телефон нависед, ҷотона нависед, доставщик мебара, метия ба пулай аз дастон мегира агар дар Душанбе бошед.